салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз анҳамин хел як самбусаи бомазза тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин самбуса ба мо лозим аст пиёз, гӯшт, орд, равған, маска, об, ду дона тухм, переправа ва намак. Дар аввал мо 150 грамм маскаро гирифта бо орд анҳамин хел якҷоя мекунем. Баъдан тухмро меандозем, каме якҷоя мекунем. дар ин ҷо мо обро аллакай намак кардагем, ҳамин хел меандозему хамирро тайёр мекунем. ҳамин хел хамир мо тайёр шуд. бояд хамир то ба даст начаспида нашад, ҳамин хел омехта кунем. баъдан гирифта мо ба ҳамин хел зуволачаҳо тақсим кардем. рӯяшро ба пишвои плёнка мепӯшонем. ба муддати 10 дақиқа мегузорем, ки дам гирад. дар ин ҷо мо маҳсулотҳоро реза мекунем. дӯстони азиз, раҳмат, ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат барои дастгириётон, барои лайк, барои гапҳои хуб. ман ҳамин хел гӯштро низ гирифта майда реза мекунем. дар ин ҷо намак, переправа ва зира гирифта якҷоя мекунем. омехта ки кардем, ҳамин хел камтар равған меандозем. боз якҷоя мекунем ҳамашро нағзакак. салаташро тайёр мекунем. ҳамин хел тайёр шуд. аллакай 10 минут гузашт. мо гирифта зуволаро тунук мекунем. ҳамин хел ки тунук кардем, бояд тунукиаш ҳамин қадар бошад. тунук лозим нест. салатҳоро меандозем ва бо ҳамин шакл мепечонем. касе тоза ба канали мо пайваст шудааст, хуш омадааст. аз ҳаматон миннатдорем. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, поделиться кунед. хеле шод мешавем. ман ҳамин хел зебо мепечонем. мо як дона тухми дигарро гирифтем. ман ҳамин хел ба рӯяшон молидем ва каме кунҷит пошидем. дар тафдон ба муддати 30-35 дақиқа мегузорем. ман ҳамин хел тайёр шуд. хеле мулоим, бомазза. ба ҳама иштиёи таом ҳатман тайёр кунед.
хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.